салому алайкум, бародарои азиз. Бародаро, имрӯз як бародар овард, як навор мундод. Гуфт ки илтимос бачаҳоро бигӯ ки хай махсус ҳамин корро накардем, лекин дар зиндагӣ ҳамин воқеа шуд. мерава бача ба пиёзи анзур. пиёзи анзурро мечинанд, дар хар бор мекунанд. хара ай мардуми молдор дар коҳи пушта мола омадагиянд, ай ҳамваё мегире хар. пиёзи анзур бор мекуна, дар болои пиёзи анзур чандта нарарови дига бор мекуна, меорад, ба об хар намегзара, маҷбур ба кӯприкш мегзаронанд. ба кӯприк мегзаронанд, баъд ҳамин фоҷиа рӯй медаҳад. бачаҳо махсус кардагӣ, бародар гуфт ки бигӯ ки махсус кардагӣ нестам, тамошо мекардааст видеоҳоро. ҳамин кора гуфт махсус кардагӣ нестам, мо ҳам намехостем ки ти халта пиёзи анзури кандагимон ай ки пушта 15-20 километр боло рафтагӣ кандагӣ овардагӣ дар об рава намефорису, ба ғайри ин чандта роҳи дигар ира намехостанд. зини лоқи хар қатии хайр бо гуфт ки шукр ки ҳамин хари мардума айдурни об кашидем бировардем. анам хеле ҳай бародаро, тамошо кунед, дар давоми видео мемонам. ҳамин хел даст дар зиндагӣ шуд. чӣ кор кунем? зинда бошед бародари азиз. ҳамин ҷоем интернет хуб нест, кам кам ғам додистааст. боз тамошо мекунем, боз як ҷоем. Шаш! Аллах!